Assalomu alaykum hozirини гиромӣ, мухлисон ва варзишгарони азиз. боиси ифтихор аст ки мо дар ҷашни наврӯзи байналмилалӣ қарор дорем ва ҳар як паҳлавононро, меҳмонони аз дур наздикро хушомадед мегӯем ва ба ҳамаи онҳо комёбиҳо, барор ва пурбориҳоро таманно дорем. наврӯзи ҳамаи мо муборак бошад, ҳамватанони азиз. Şömedi beraber, şömedi. Halvarı Cumhuriyeti, Şömedi, Maydani.